раиси вилоят Хатлон узви маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Қурбон Акимзода аз ноҳияи Муъминобод боздид намуд. Зимни сафари корӣ раиси вилоят ба фаъолияти хоҷагӣ Деҳқонии бобои назари ҷамоати диҳоти Шамсин Шоҳин дидан карда, аз рафти кишти картошка дар ин хоҷагӣ шиносоӣ пайдо намуд. хоҷагӣ дорои 3 гектар замин буда, дар 1 гектар боғ бунёд карда, дар 2 гектари дигар гандум кишт намуданд. хоҷагидорон аз байни қатораи боғ самаранок истифода карда кишти картошкаро баромонданд. раиси вилоят Қурбон Акимзода аз ҷараёни барқарорсозии тогзор дар мавзеи ҷалоқи ҷамоати деҳоти Деҳибаланд боздид намуданд. раиси ҷамоати Деҳибаланд Ҳайдаров ба раиси вилоят иттилоъ дод, ки майдони умумии тогзор дар ҷамоати деҳоти Деҳибаланд зиёда аз 200 гектарро ташкил медиҳад. соли дуюм аст, ки хоҷагидорон ба барқарорсозии ангурзор машғуланд. ҳоло ангурпарварон барқарор намудани 200 гектар ангурзорро дар асоси дастуру супоришҳои пешвои миллат баромонданд. айни замон корҳои барқарорсозӣ дар майдони 60 гектар аз ҷумла нарм кардани бехи ниҳолҳо, шудгори байни қаторҳо ва қайчикунии ниҳолҳо идома дорад. коргарони ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди заркорон мақсад доранд, ки ин боғҳоро марҳила ба марҳила барқарор намоянд. раиси вилоят Қурбон Акимзода баъди шинос шудан аз ҷараёни барқарорсозии тогзор дар мавзеи ҷалоқи ҷамоати диҳоти Деҳибаланд ба фаъолияти хоҷагӣ мазкур баҳои баланд дод ва таъкид намуд, ки корро дар асоси қоидаҳои баланди агротехникӣ баромонда аз техника нурӣ ва порӯҳои маҳаллӣ самаранок истифода намоянд. раиси вилоят дар идомаи сафари кории худ аз ноҳияи Муъминобод ҳамчунин аз рафти корҳои сохтмонӣ дар коргоҳи шаробарории диҳаи шаҳри нави ноҳияи Муъминобод дида намуд. сохтмони бинои коргоҳи шаробарорӣ дар заминаи бинои собиқ корхонаи коркарди истеҳсоли шароб ба нақша гирифта шудааст. айни ҳол корҳои сохтмонӣ дар иншооти мазкур бо ҷалби мутахассисон оғоз гардидааст, ки баъди ба истифода додани он зиёда аз 20 нафар коргарон ба ҷои кори доимӣ таъмин мегарданд. раиси вилоят дар идомаи сафари кории худ ба ноҳияи Муъминобод ба ҷараёни корҳои сохтмонӣ, коргоҳи шаробарорӣ, варзишгоҳи марказӣ ва қалъаи Муъминобод шинос гардид. иншоотҳои мазкур дар доираи нақшачорабиниҳо ба истиқболи 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби соҳибкорони ватанӣ бунёд гардида истодааст. раиси вилоят дар маркази ноҳияи Муъминобод инчунин аз рафти корҳои сохтмонӣ дар бозори марказии ноҳия дида намуд. иттилоъ дода шуд, ки иншооти мазкур аз ҷониби Тоҷикматлубот бунёд мегардад. дар натиҷаи пурра сохта ба истифода додани бозори марказӣ кишоварзону соҳибкорони ноҳия маҳсулотҳои худро пешкаши аҳолӣ мегардонанд. роҳбари аввали вилоят Қурбон Акимзода аз рафти корҳои обудониву созандагӣ дар мавзеи гулистони ҷамоати диҳоти ба номи Нуралишон Назарови ноҳияи Муъминобод дида намуд. мавзеи гулистон дар ҷамоати диҳоти Нуралишон Назаров воқеъ буда, айни ҳол дар диҳаи мазкур сохтмони фермаи чорводорӣ барои нигоҳбини 100 сар чорвои калони шохдор идома дорад. баъди боздид аз рафти корҳои обудониву созандагӣ, барқарорсозии боғу тогзорҳо, раиси вилоят Қурбон Акимзода дар толори маҷлисгоҳи мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии ноҳия бо роҳбарону масъулони ноҳия ҷамъомад доир намуд. дар ҷамъомад муовини раиси ноҳия Хайрулло Абдуллоев ва дигар роҳбарони ташкилоту муассисаҳо оиди корҳои ба анҷом расонидашон ба раиси вилоят ҳисобот доданд. раиси вилоят Қурбон Акимзода зимни суҳбат бо масъулони идораҳои кишоварзӣ, коммуналӣ, обёрӣ, ҳифзи муҳити зист ва соҳибкорони ноҳияи Муъминобод доир ба истифодаи самараноки замин, вусъати корҳои обудониву каблизоркунӣ, тоза кардани кӯчаву хиёбонҳо ва ҷӯю заъбурҳо аз партовҳо, таваҷҷӯҳ ба симои меъмории шаҳраку диҳаҳо дастуру супоришҳо дода афзудгӣ ҳадаф аз ташриф пеш аз ҳама ба аҳолии ноҳия расонидани ҳадафҳои паёми пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. дар охир раиси ноҳия Лутфия Шарифзода баромад карда, раиси вилоят ва меҳмононро бовар кунонид, ки меҳнаткашони ноҳия ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо дастовардҳои арзандаи меҳнатӣ пешвоз мегиранд.